салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истоданд. Бародаро ва хоҳарои азиз, рости имрӯз бо мисли ҳар вақта кор пешниҳод мекунем барои ҳар як бародара ва ҳар як нафаре ки масалан кор мекуфтанд. ин кор бародарои азиз водител дар корай. ин кор яъне ки барои бародаро яъне ки нафаре ки права доред кор ҳастад дар шаҳри Москва. Водитель дар корай 4 та водитель дар корай барои экскаватор, яъне ки экскаваторо да водитель дар корай ва камазое ки бетономешалка мекашанд. Камазое ки бетономешалка мекашанд 4 та водитель дар корай. Кор дар ҳудуди Москва бародари азиз. Зарплата яъне ки маош бигем ай 70000 сар мешава. Ай 70000 сар мешава, бо ҳамин хел рафтан мегира. Агар шумо нашоти соати кори бигем нанги магазин инҷа ҳар рӯза соат масалан кори теми масалан заказ мешава бигем шумо ра мебара, лекин ойликтон рафтеста ягона неста ки масалан шумо кор набурмем мо суми шуморо наметем дигар яъне ки шумо производство қати фирма қати договор мекунед, шуморо кор таъмин мекунанд бигем намекунанд, шумо ойликтон рафтан мегира, ба хотире ки шумо официально уже чӣ мекунед қабултон мекунед, кор официально дар шаҳри Москва бародари азиз. ва ман информатсияша полни адресоша ва дигар маълумотҳои пурӯша ман дар телеграм канал мемонам. Ҳамин сурати видеоро ки дидем бародари азиз бигем телеграм медорем, дар поиниш информатсия барои водители яъне ки мемонам ва адресоша рақамҳои телефонша мемонам. хоҳиш мекунам бародари азиз илтимос яъне ки камакак хитона ба даст бигирен соат 12 шаб зангш назанен, ба ҳамин хотир ай соати саҳар ай соати 10 саҳар то 8 бега наметавонед ки зангш бизанед. рақамош адресош обязательно ки дар телеграм канал меша, телеграма силкаш дар якум комментария закрепит кардагӣ. ба ҳамин хотир мо аллакай дигар рақамҳои соҳибкорро намемонем дар видео барое ки бисёри бад занг мезананд но время яъне ки дар вақтҳои номуайян. ба ҳамин хотир мо хостем ки информатсия полниша дар телеграм каналмон бимонем ва мо рақамҳои худмонам дигар дар телефон яъне ки дар видеоҳо намемонем, ба хотире ки бовар кунед соат 12 шаб занг мезанед маҷбурам кардем хитон ки дига ҳамин кора кунам. ба ҳамин хотир зидаву сарбаланд бошед, кадомеда ки кор дар кора марҳамат водитель масалан права дора, ина ойликаш 100% ва официально қабул мекуна, метавонед ки шумо бирен кор кунед бародари азиз. зинда ва сарбаланд бошед. обязательно видеоро поделиться мекунед бародари азиз. шояд ки як нафаре ки права дора ва як нафаре ки метавона бигем ҳамин кора карда мерава кор мекунад ва зарплата хича ба даст меора. яъне ки кор урусӣ донистантон бигем шарт нест ки шумо 100% бидонед урусиро. ҳамин қай ки шумо гап зада битонед қати соҳибкор ва баъи шуморо бифаҳмад шумо бояд. ба ҳамин хотир фаромӯш намекунем силка дар комментария якум закрепит кардагӣ медоед силкада информатсияш ҳамаш ҳаст қати рақамҳои телефонаш. зинда ва сарбаланд бошед то видеои ояндара. хайр.